бо мақсади арҷ гузоштан ба арзишҳои миллӣ, баланд бардоштани ҳисси хештаншиносии ҷавондухтарон, таҳкими эҳсоси ватандӯстиву хештаншиносии миллӣ, тарбияи зебоипарастӣ бонувону духтарон, тарғиби либосҳои миллӣ, пешгирӣ аз тамоюлҳои бегонапарастӣ дар қасри фарҳанги шаҳри Кӯлоб даври вилоятии фестивалозмуни ҷумҳуриявии 100 ранги Чакан баргузор гардид. Дар ин тадбири фарҳангӣ муовини раиси вилояти Хатлон Абдусаломзода Анзурат, намояндагии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва занону бонувони фаъоли шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон иштирок намуданд. қабл аз оғози фестивал меҳмонон аз намоишгоҳи ҳунари чакандӯзӣ, сӯзанидӯзӣ, попуридӯзӣ ки аз ҷониби ҳунармандон ба намоиш гузошта шуда буд, дида намуданд. Чакан ин рамзи фарҳангу маърифати бою қадима доштани тоҷиконро исбот месозад. ин буд ки соли 2018 чакани тоҷик ба фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО ворид гардид ва ин ифтихори мо бонувони тоҷик мебошад. пӯшидани либосҳои миллӣ ба бонувони тоҷик як зебогии зиёдеро зам менамояд. маврид ба зикр аст ки фестивали 100 ранги Чакан бо мақсади баландбардоштани ҳисси ватандӯстиву хештаншиносӣ, ифтихори ватандорӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, фарҳангу адабиёт, расму оинҳои миллию мардумӣ ва ба ин васила муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик баргузор гардид. қобили қайд аст ки чунин фестивалу намоишҳо имкон медиҳад ки паҳлӯҳои то ҳанӯз ба занону ҷавондухтарон норавшани анъанаҳои миллӣ, ҳунари волои чакандӯзӣ, санъати асили гулдӯзӣ, сӯзанидӯзӣ, тоқидӯзӣ ва навъҳои гуногуни нақшу нигори миллиро аз бар намуда дубора эҳё созанд. баъди боздид аз намоишгоҳ дар толори фарҳангии қаср ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид ки дар он муовини раиси вилояти Хатлон Абдусаломзода Анзурат суханронӣ намуда иброз доштанд ки Чакан ҳамчун мероси бисёр ҳам ғании мардуми сарбаланди тоҷик ватани худро шаҳри Кӯлоби Бостон касб кардааст. боиси хушнудист ки ин ҳунари қадима дар шаҳри Кӯлоб рӯ ба рушд аст ва мо занону бонувонро имрӯз дар арсаи ҷаҳон бо бабар намудани либоси чакани тоҷикӣ мешиносанду эътироф мекунанд. гуфта шуд ки бо азму талош ва иқдомоти наҷибонаву дурандешонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ин навъи санъати гулдӯзии тоҷикӣ аз ҷониби ЮНЕСКО ба рӯйхати мероси ғайримоддии башарият ворид карда шуд. қайд карда шуд ки чакан гулдӯзии оддӣ набуда, пайдоиши он ба ҳазорсолаи дуюми пеш аз мелод рост меояду ҳар нақшу нигори болои чакан ба худ маъние дошта дар он розҳои модарони тоҷик инъикос гардидааст. ҳамзамон дар фестивал намоиши либосҳои қадимаи чакан, намоиши либосҳои кӯдакона, намоиши либосҳои расмӣ ва намоиши навъҳои гуногуни сӯзанидӯзӣ пешниҳод карда шуд. инчунин дар фестивал барномаи фарҳангӣ фароғатӣ омода намудаи ҳунармандон ки ҳар яке ифодагари санъату ҳунари волои тоҷикон ва нишонаи завқи баланди зебоипарастии миллати тоҷик буданд, пешкаши иштирокчиён гардонида шуд.